خانشی بدیعی романи замини падарон. муаллиф Юсуф Акобиров. боби якум. аз дари роҳ кушодаи чойхона серунии фораме мевазид. ин насими пеш аз борон буд. одамон аз пеши дар бо шитоб гузашта мерафтанд, вале ба чойхона кам медаромаданд. онҳое ки медаромаданд ба катҳои дарози назди дар менишастанду касе ба гӯшае ки Диловар нишаста буд намеомад. шояд одамон гумон мекарданд ки вай ин кати хурди чаҳоркунҷаро барои шариконаш банд кардааст. дар катҳои наздик ҳама секасаву чаҳоркаса давра нишаста суҳбату ҳазлу шӯхӣ мекарданд. Диловар аз танҳоии худ ҳиҷолат мекашиду дар дил ба суҳбати онҳо ҳасад мебурд ва худро сарзаниш мекард, ки чаро ба ягон кати наздикии дар нанишаст. он гоҳ зуд шарик пайдо мекард. ҳоло бошад бархоста ба кати дигар рафтанро ба худ муносиб намедид. ӯ мунтазири он буд, ки кай катҳои дигар пур мешаванду одамон ночор пеши вай меоянд. ниҳоят як марди миёнқади рухсораҳояш пури доғи кунҷитак беҷуръатона ба назди Диловар омаду пурсид: ҳамин ҷо шинем майлаш? Диловар аз пайдо шудани чунин шарикӣ ҳамчунон хурсанд шуд, ки гӯё дӯсти деринаи худро дида бошад. беде ако гӯён бархоста дудаста вохӯрӣ кард. Ҷаҳонгиров низ аз чунин пазироӣ хурсанд шуда болои кат баромаду пойҳои дарозашро ба тагаш қатъ карда нишаст ва ба дастёри чойхоначӣ фармуд, ки якта чой биёрад. сипас ба Диловар рӯ оварда сару либоси тоза, андоми риштарошида ва мӯйлабчаи сиёҳи ӯро аз назар гузаронида гуфт: тахмин мусофир менамоед. аз куҷоед? ман аз Хуҷанд, ако. аз қишлоқи Ёва мешавам, ҷавоб дод Диловар. вай то дирӯз мӯйлаб надошт, лекин дирӯз сартароши Сталинободӣ мӯйсару ришашро тарошида гуфт, ки ука ба шумо мӯйлаб мезебад ва як мӯйлабча монд. Диловар, ки акнун ба қавли худаш мардаки мӯйлабдор шуда буд, ҳар замон беихтиёр мӯйлабчаи худро сила карда мемонд. аз Хуҷанд бошед, ҳамшаҳр будаем, гуфт Ҷаҳонгиров. ман аз кӯчаи Карнайчӣ. аз дар ҷавони маларӯю маламӯе, ки чашмони кап-кабути хандоне дошт, чорта нони гарм гирифта даромад ва Ҷаҳонгиров ӯро ҷеғ зад. Коля, ин ҷо биё. ҷавони маларӯй, ки аз гармии нон дастонаш месӯхту нонҳоро аз як даст ба дасти дигараш гузошта меомад, ба забони тоҷикӣ марҳамат гуфта ба Ҷаҳонгиров дароз намуд. ҷаҳонгиров офарин гӯён нонҳоро болои лаълии назди Диловар гузошт. сипас ӯ Коляро шиносо кард. ин кас шафёри мо. ба наздикӣ аз МТС мошини нав гирифтанд. муборак бошад. Диловар дасти Коляро фушурда ба вай ҷой нишон дода марҳамат бишинед гуфт. Коля дар рӯ ба рӯи онҳо дар як лаби кат пояашро ба замин дароз карда нишаст. онҳо чой нӯшида якдам аз обу ҳаво, ки имсол хеле сербориш буд, гап заданд. Ҷаҳонгиров ва Коля, ки имрӯз ба вахш бармегаштанд, дар ташвиш буданд. борони сели шабона роҳи бе ин ҳам нобобро боз нобобтар кардааст ва хавфи дар роҳ ғӯтида мондани мошин низ буд. сипас Ҷаҳонгиров ногаҳон ба Диловар муроҷиат карда мақсади сафари ӯро пурсид. ман ҳамин хел як ба сайёҳат баромадам. агар ягон кори маъқул ёбам, мемонам. набошад
бозгаштам меравам, хаёлолуд ҷавоб дод Диловар. Ҷаҳонгиров ин ҷавоби ҳамшаҳриашро шунида, фикр кард, ки хуб мешуд, агар ин ҷавони пурзуру тавоно ҳамроҳи онҳо ба вақт шавад. Дар роҳи дуру дарози нобоб, мошин балою ботлоқ ғутида монад, ёрӣ медод. баъд мумкин ки охир вай ба водии вахш муқимӣ шуда монад. шумо чӣ касб доред? пеш аз ба ин тараф омадан дар куҷо кор мекардед? Пурсид ӯ. Диловар мӯйлабчаи худро сила карда, гӯё ба ҳоли худ хандида гап мезад. аз касби мо напурсед ако. касби мо дарбадарӣ. Диловар ба Ҷаҳонгирову Коля як нигоҳ карду, пас ба пиёла чой рехта ба нақлаш давом дод. ман як акои инҷиқтабиат дорам. дар синни 18-солагӣ бо вай гапамон гурехту ман аз хона саргурез шуда ба Тошканд рафтам. Диловар сабаби дилхунукии худро аз акояш нагуфт. вай инро ба касе нагуфтааст ва намегӯяд. вай инро ҳатто дар танҳоӣ ба хотир орад, аз ҳиҷолат то баногӯшаш сурх шуда мехост, ки замин кафаду ӯ дарояд. охир дар куҷо шунидаед, ки бародар зани худро ба додараш рашк барад? охир инро чӣ хел карда ба кадом забон мегӯӣ? дил хун карда фикр мекард ӯ. лекин чӣ мегӯед, ки акои вай ба ҳамин хел як дарди бедаво гирифтор шуда буд, ки занашро ба ҳама, ҳатто ба додари худаш рашк мекард. ӯ дар давоми як соли хонадорӣ қариб бо ҳама мардони ҳамсоя дастбагиребон шуда буд. оқибат кор ба дараҷае расид, ки касе аз мардони ҳамсоя ҷуръати ба тарафи ҳавлии онҳо нигоҳ кардан ҳам надошт. ҳама ҳамсояҳо аз бало ҳазар гуфта, худро дур гирифта, касе ки ба ҳавлии онҳо меомад, на онҳоро ба хонааш даъват мекард. янгааш гоҳ-гоҳ Диловарро ҷиғ зада мефармуд, ки тортанаки шифти хонаро бо ҷорӯб рӯбад, чунки қадди худаш намерасид. ё мегуфт, ки аз тоқчаи баланд косаву пиёла гирифта диҳад, ё хоҳиш мекард, ки ба ягон девори хона ягон мех зада диҳад. боре янгааш ба вай гуфт, ки чодари гулдузиро барои зебаш ба девор занад. Диловар мехчаву тешаро гирифта даромаду бо ёрии янгааш аз 4 кунҷи чодар 4 мех зад. вай ҳар вақт пеш аз мехро ба девор задан, аз янгааш мепурсид, ки чодар каҷ аст ё рост. янгааш ҳар дафъа гӯё синча карда нигоҳ мекард, каме боло ё ки каме поён мегуфт. баъд Диловар бо амри ӯ мехро мекуфт. аммо дар охир диданд, ки як гӯши чодар дар шифту гӯши дигараш дар фарш. ҳарду ба кори худ қоҳ-қоҳ механдиданд, ки акояш аз куҷое пайдо шуда ба хона даромад ва бе ҳеҷ пурсишу тафтиш ба рӯи Диловар як шапотӣ фуроварду гуфт: дубора ба ин хона надаро, ки поятро мешиканам. ҳайвон, гуфт Диловар бо алам ва ба рӯи акову янгааш дигар нигоҳе накарда аз хона баромад. шудагӣ моҷаро ҳамин. Диловар инро на ба модар гуфта метавонисту на ба падар. вай баъди ин воқеа ҳатто бо онҳо рӯбарӯ шуда наметавонист. бинобар ин фикр карду ба худаш: дигар ман дар ин ҳавлӣ истодан наметавонам, гуфт ӯ. ҳоло ӯ он рӯзи наҳс ва он воқеаи нохушро ба ёд оварда каме сукут карду сипас беихтиёр оҳи сарде кашида боз нақлашро давом дод. 2 сол дар истгоҳи борфарории роҳи оҳан рабочӣ шудам. аз байни коргарон
ёру дӯстони хуб пайдо карда, ҳамроҳи онҳо кору зиндагонӣ мекардам. камтар пулу чизу чора пасандоз шуда буд, ки боз қишлоқро ёд кардаму ҷавоб гирифта ба хона омадам. раҳмати дадом ҳамон рӯзҳо бемори рӯйҷогаҳ буданд. баъд маълум мешавад, ки ман дидор кашида омада будам. дадом аз дунё гузаштанд. Он касро гуручӯб карда, хостам, ки боз ба Тошканд ба кори пештараам баргардам. лекин бувам гирья карда маро аз роҳ гардонд. то маро ҳам мисли дадоят нагуронӣ, ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. буваям, зани аком ва худи вай ҳам азоб медоданд. ман маҷбур шуда дар қишлоқ мондам ва ба касбу кори деҳқонӣ дода шудам. сипас буваамро ҳам ба хок супоридем. баъд боз ба акам гапамон гурехту ман аз қишлоқ тамоман дасту диламро шуста, дубора роҳи Тошкандро пеша гирифтам. диловар ин дафъа ҳам сабаби аз ҳавлӣ тамоман дасту дил шустанашро низ нагуфт, зеро ин ҳам ба ҳамон касалии бадгумонӣ ва бадрашкии акояш вобаста буд. онҳо дар рӯзи дафни падар ва рӯзи гуручӯби модар ночор дар назди мардум гӯё бо ҳам гап зананд, ҳам дар асл тамоми ин муддат ногапу рӯйнодид буданд. пас аз дафни модар як бегоҳ акояш диловарро танҳо ёфта гуфт, ки биё уко, агар ҳамин ҳавлӣ ба ману ту мероси падар бошад, ду тақсим мекунем. диловар фаҳмид, ки касалии кӯҳнаи акояш аз нав хуруҷ кардааст. аввал як оташин шуду баъд худро ба даст гирифта гуфт: не ако, ҳоҷати тақсимот нест. ҳамин ҳавлӣ ба шумо насиб кунад. ихтиёрат, агар хоҳӣ ҳамин, гуфт акояш ва баргашта ба хонаи худ рафт. диловар он шабро хоб накарда рӯз карду саҳар аз ҳавлӣ баромад. маро боз ба ҷои кори пешина ба кор қабул карданду, лекин акнун он ёру дӯстонам набуданд, гуфт диловар. ҳама ба ҳар тараф парешон шуда рафта буданд. хулоса ин дафъа ба ман Тошканд он қадар хуш наомад ва ман аз кор баромадаму ба ин тарафҳо ба саёҳат омадам. диловар нақлашро ба охир расонида, чойи кайҳо хунукшудаи пиёларо дам кашид. ҷаҳонгиров, ки нақли диловарро хеле бодиққат мешунид, пурсид, ки вай ҳоло чӣ кор карданист. имрӯз ният дорам, ки як ба идораи роҳи оҳани Сталинобод рафта гапзанон кунам, гуфт диловар. агар қабул кунанд, ба кор медароям. ҷаҳонгиров каме андеша карду сипас хеле ҷиддӣ гуфт: биёед уко, ман шуморо ҳамроҳи худ ба вахш мебарам. албатта идораи роҳи оҳан шумо бар ин коргарро бинад, ҷон гуфта мегирад. лекин шумо ҳозир аз роҳи оҳан дида ба вахш заруртар ҳастед. онҳо ба ҳар ҳол одам доранд, аммо ба колхозҳои навташкилшудаи водии вахш, умуман ба ҳар соҳаи кори мо, шумо бар ин одамони каму беш хату саводнок бисёр даркоранд. мо ба майли худатон мемонем, хоҳед ба МТС, хоҳед ба заводи пахта, хоҳед ба ягон колхоз, ба куҷое хоҳед, дар ҳамон ҷо кор ёфта медиҳем. ояндаи водии вахш калон аст. вахш кони тилло, кони пахтаи мисрӣ мешавад. тамоми дунё ба мо ҳасад мебарад. диловар, ки асло чашмдори ин хел даъвати ҷиддӣ набуд, ҳоло хомӯш монда, фикр мекард, ки равад ё наравад.
дили ӯро ду чиз ба сӯи вахш моил мекард. аввалан кушодадилӣ ва самимияти ҳамшаҳриаш Ҷаҳонгиров ва дуюм то ҳол ношиносу дилфиреб будани Водии Заррин, ки тамоми дунё ба вай ҳасад мебарад. агар ҷои мо хуш наояд, роҳи оҳан гурехтан намеравад. боз баргашта омадан мегиред, гуфт Ҷаҳонгиров, аз дуру дароз хаёл кардани ҳамшаҳриаш дилгир шуда. ӯ ташвиқотчии хубе буд. соли гузашта дар муддати 1 ҳафта аз кӯҳистон 1 қишлоқ одамро ташвиқ карда ба вахш муҳоҷир карда оварда буд. лекин афсӯс, ки ба зудӣ нисфи онҳо сахтии корро дида аз омаданашон пушаймон шуда баргашта рафтанд. майлаш ако, сухани шумо нашканад, ман ҳамроҳи шумоён меравам, гуфт ниҳоят диловар ва ночаспон хандиду аз хандаи худ ҳиҷолат кашида боз ба мӯйлабчааш даст бурд. боракалло, ана ин гапи дигар, гуфт Ҷаҳонгиров, даста диҳед инҷо. онҳо дастони ҳамдигарро дӯстона фушурданд. ҳамин дам марди солхӯрдае, ки риши кӯтоҳи мошу биринҷ дошт, ба назди Ҷаҳонгиров омада, ассалому алайкум рафиқ агроном, гуфт. биёед амаки Ҷамолбек. Ҷаҳонгиров нимхест шуда барои вохӯрдӣ дастонашро дароз намуд. ба зиёрати ватан омада будед магар? додар, ватани мо акнун дар водии вахш аст. янги бозор ватани падарамон буд, хандид Ҷамолбек бо агроном дудаста вохӯрӣ карда. худам 2 сол боз тоқат танҳоӣ ба дилам зад. биё гуфтаму аёлу фарзандҳорам кучонда биёрам. Ҷаҳонгиров ба диловар рӯ оварда гуфт, шинос шавед амаки Ҷамолбек, ин кас ҳам ба ман ҳамшаҳрӣ мешаванд аз вахш, аробакаши колхози Меҳнатобод. не додар, ҳозир аробакаш нестам, эзоҳ дод амаки Ҷамолбек. раис аробаро аз ман гирифта ба як бачаи дигар дод. вай ҳам аз қишлоқи худаш аз метаниён будааст. диловар ба амаки Ҷамолбек як пиёла чой дода ба нишастан таклиф намуд. ӯ як бари ҷомаашро ба зонияш печонида ба кунҷи холии кат нишаст. воқеан раисатон ғармӣ аст, пурсид Ҷаҳонгиров. ҳо бале, аз худи қишлоқи Фузайл Махсум. мардум мегӯянд, ки ҳама хешу табораш босмачӣ буданду ба он тарафи сарҳад гурехта рафтаанд. бо содадилӣ хандид амаки Ҷамолбек. ин худаш тоқа мондааст. мабодо ку худаш ҳам ба он тараф гурехтанӣ нест? пурсид диловар. кӣ медонад додар, худаш ҳам гурехтан хоҳад мегурезад, гуфт амаки Ҷамолбек. аз Қурғон то сарҳад аспакӣ якшаба роҳ аст. аз дарё ба он тараф чӣ хел мегузарад аспакӣ? кунҷковона пурсид диловар. як кас гуфта буд, ки онҳо дар Сарои Камар одам доранд. вай шабона онҳоро ба гупсар савор карда мегузаронад. сарҳадчиён аз ин кор бехабаранд? бо тааҷҷуб пурсид диловар. шояд ки хабар дошта бошанду додар, лекин на ҳамеша ба даст меяфтанд-я. соли гузашта як бадзод ғалаи колхозро оташ зада гурехт. дошта натавонистанд додар. бо афсӯс сар ҷунбонда монд амаки Ҷамолбек. Коля аз ҷо бархосту ба Ҷаҳонгиров гуфт, ки мошинро хабар мегирад ва берун баромад. хуб амак, шумо бачаҳоро аз Янгибозор овардед ё акнун меравед? пурсид Ҷаҳонгиров. овардам додар, гуфт амаки Ҷамолбек. онҳоро дар берун ба чизу чора қаровул мондаам. дидам, ки як мошин истодааст. хостам пурсам, ки ба Қурғонтепа меравад ё не. вай мошини МТС-и худамон. майлаш, чизҳоятонро бор кунед, ҳамроҳ меравем, гуфт Ҷаҳонгиров. раҳмат додарам, шод шуд амаки Ҷамолбек
ва омин гуфта бархост. шумо ҳам ко ба Диловар ровард Ҷаҳонгиров, чизу чора дошта бошед, бардоред, меравем. ин кас ҳам Бабахш муҳоҷир? Бо мароқ пурсид амаки Ҷамолбек. вай ба ин ҷавонмарди ҳалиму кушодачеҳра ва каме содда аллакай ҳусни таваҷҷӯҳе пайдо карда буд. мана агар хоҳед ба колхози амаки Ҷамолбек меравед, гуфт Ҷаҳонгиров нимшихӯю нимҷиддӣ. ин кас ҳам бародари мо ба шумо ҳомию мададгор мешавад. бале, бале, ба колхози мо биёед, хуб мешавад. гапи Ҷаҳонгировро қувват дод амаки Ҷамолбек. ба колхози мо одам дар кор. ҳоло мо боз заминҳои нав мекушоем. раҳмат, амак, миннатдорӣ изҳор кард Диловар. кани бинем, як мақол аст ки гапи хона ба бозор рост намеояд. бозорро бинем чӣ, ба мо ҳам харидор ёфт мешавад ё не? офарин додар, гуфт амаки Ҷамолбек. оба бину музакаш, ҳавоя бину ғӯзакаш гуфтаанд. агар ҳикмат ковед, ҳикмат бисёр, гуфт Ҷаҳонгиров аз дудилагии ҳамшаҳрияш норозӣ шуда. сайлам сайлу саргардонӣ ҳам сайл гуфтаанд. шумо ки ба сайёҳат баромада бошед, ватани навободи моро низ як сайёҳат мекунед. каме саргардонӣ шавад ҳам чандон зарар намебинед. ҳеҷ чиз бой намедиҳед. хуб гӯед додар, насиҳат кард амаки Ҷамолбек. як ҷойи ноободро обод кардан савоб мешавад. диловар ҳис кард ки Ҷаҳонгиров аз вай меранҷад ва дар дилаш ӯро одами буздилу беқавл мехонад. ҷавоби бурро дод. ако, албатта ман ҳеҷ хаёле надорам ки ба водии Вахш муҳоҷир шуда меравам. лекин ҳоло ба шумо қавл додаам, боз мегӯям ки ман аз дилу ҷон ба рафтан розӣ. охир кас шумо бар ин одамони дилхоҳро ёбаду ҳамроҳ наравад, оқибат хор мешавад. ин кор мисли он аст ки ризқи худро пеши пой занӣ. ана ин гап дуруст. мамнун шуд Ҷаҳонгиров, ки азм дошт ҳамшаҳриашро ҳатман ба Вахш кашола карда барад. акнун зудтар чизу чораатонро гиреду ба роҳ бароем, ки дер шуд. борон ҳам мезадагӣ барин. диловар як ҷомадони дастсохту як сумкаи чармини кӯҳна дошт, ки аз бозор харида буд. ҳанӯз ӯ ҷомадонашро нагирифта, сумкаашро Ҷаҳонгиров бардошт. диловар ба назди чойхоначии шикамкалони шофмӯйлаб, ки аз рӯи одат сачоқи дарозеро аз китфаш овезон карда, бонуки он пиёлаҳоро пок мекард, рафта ҳаққи хизматашро дод ва бо вай хайрхош кард. баъд аз паси Ҷаҳонгиров баромад. аз дари чойхона 10 қадам онсутар мошини боркаши 1.5 тоннагӣ меистод ва каме дуртар аз он дар зери чинори бузурге бору буғчаи амаки Ҷамолбек менамуд. он ҷо болои як сандуқи чӯбини сернақшунигоре зану духтари қадраси амаки Ҷамолбек менишастанд. ҳарду низ ба сарашон як тахчаи сафед андохта аз мардони номаҳрам рӯй панаҳ мекарданд. писарчаи шуху беқарори амак Зокирҷон аллакай дар кабинаи мошин ба пеши Коля нишаста гирифтагӣ буд. амаки Ҷамолбек ба назди зану духтараш рафта чизе гуфта буд, ки онҳо аз ҷо бархоста, сару рӯяшонро бо яктаҳ нағзтар пӯшонида, худашонро ба канортар кашида истоданд. Ҷаҳонгиров ва Диловар ҷомадону сумкаро ба як кунҷи болои мошин гузошта, ба назди амаки Ҷамолбек омаданд. як мошини раҳгузар онҳоро аз Янги бозор ба ҳамин ҷо оварда партофту шофёраш пул ҳам нагирифта рафт. кораш зарур будааст, хандида гуфт амаки Ҷамолбек. ӯ як банди калони курпаву болиштро
бо як даст ба китфаш партофту ба дасти дигар банди дегу чойҷӯшро бардошт. Ҷаҳонгиров ва Диловар ду каса сандуқро гирифтанд. Сандуқ калон ва хеле вазнин буд. вақте ки онҳо аз пеши модару духтар мегузаштанд, духтар каме рӯй кушода ба кори мардон нигоҳ кард ва чашмони барқпоши ӯ бо чашмони Диловар бархӯрданд. духтар шармида лаб газиду рӯй панаҳ кард. чашми ин мардак ганда будааст. аз дил гузаронд ӯ ва ҳис намуд, ки ду рухсорааш гӯё дар оташ месӯзанд. вай ҳатто бо кафи дасташ рухсораҳои худро молида монд. баъди он ки як нигоҳи духтар Диловар гӯё маст шуд, сараш як чарх зада рафту пеши чашмонаш тавре хира гашт, ки кас пагоҳӣ вақти нав баромадани офтоб нигарад чунин мешавад. дилаш сахт ларзиду ба тамоми аъзои баданаш як нав гармии фора дамид. ӯ боз ба умеде сӯи духтар нигоҳ кард, вале акнун духтар сар хам намуда ва рӯяшро бо як таҳча маҳкам печонда гирифта буд. онҳо бору бухчаро ба мошин бор карда буданд, ки Ҷаҳонгиров ба амаки Ҷамолбек янгаро ба кабинаш шинонид. гуфт: хайригул, ту ба паҳлӯи бачаи шофир бишин, амр дод амаки Ҷамолбек ба занаш. лекин янгаи Хайригул агарчи амри шавҳараш қатъӣ буд, итоат накард. вай ба паҳлӯи писарбачаи номаҳрам нишастан намехост. не мегӯяд, гуфт амаки Ҷамолбек ба Ҷаҳонгиров. хайр, худатон шинед, бепарвоёна гуфт Умархон. вале амаки Ҷамолбек ҳам зану духтарашро дар болои мошин ҳамроҳи ду марди бегона монда, худаш дар кабина нишастан намехост. Ҷаҳонгиров дудилагии амаки Ҷамолбекро дида, ин маъниро фаҳмиду хандида аз болои мошин фаромад. шумоёнро бинед, гуфт ӯ ва худаш ба кабина нишаста, Зокирҷонро ба бағалаш гирифт. биё шери Акош, ҳардуямон мешинем. азбаски зану духтари амаки Ҷамолбек дар қишлоқ калон шуда, то имрӯз ба мошин хеле кам сарукор доштанд ва ба зами ин ҳоло сару рӯяшонро бо як таҳча сахт пӯшонда буданд, худашон озод ба болои мошин баромада наметавонистанд. бинобар ин лозим буд, ки касе аз боло онҳоро ягон кашида гирад. амаки Ҷамолбек аз паҳлӯ як пояшро ба чархи мошин гузошта боло баромад ва хам шуда дасташро ба занаш дароз кард. зуд биё, дасти маро биқаб, гуфт ӯ. янгаи Хайригул, ки резаустухони камгӯште буд, аз ҳиҷолат дар назди мардони бегона ғунча шуда ба зур даст дароз кард. амаки Ҷамолбек ӯро чун кӯдак сабук бардошта ба рӯи мошин гузошт. янгаи Хайригул, ки дар ҳаяҷон буд, ба чомадончаи дастсохти Диловар сахт пешбо хӯрд ва аз шарм дар ҳол боз ғунча шуда ба як гӯша нишаст. ҳарчанд шавҳараш гуфт, ки бархоста ба болои сандуқ ё ин ки кӯрпаҳо нишинад, қабул накард. амаки Ҷамолбек боз ба поён нигоҳ кард. акнун навбати духтар буд. аммо вай ба падараш даст надода, ман худам, гуфт ва зур зада ба борти мошин дудаста часпида, бо мадади падар худро боло мегирифт, ки як таҳчаи сафед ғеҷида ба поён афтиду рухсораҳои гулгуни духтар кушода шуд. вай ман мурам, гуфт ӯ бо ҳаяҷон ва бо кафи дастонаш чашму рӯяшро пӯшонид. Диловар хам шуда як таҳчаро аз замин бардошт ва чун як чизи беҳад азиз, гарду хоки онро пуф карду бо нӯки остини худ пок карда ба болои мошин дароз намуд. онро амаки Ҷамолбек гирифта ба духтараш дод. духтар як таҳро аз нав ба сараш андохта, қомати дилравои худро як тоб дода, рост гирифта ба сӯи ҷавон табассум намуд
ва дар ҳол рӯй панаҳ карда ба модараш ҷафз шуда нишаст. диловар табассуми зебои духтарро дида дилаш таҳ заду беихтиёр як нафаси чуқур кашида монд. ӯ ҳанӯз ба худ наомада буд, ки Коля аз дари кабина сар бароварда огоҳ кард: нағсар шитан гиретон, роҳ ноҳамвор аст, аз чизҳо бохабар бошед, боз парида нараванд. хотирҷамъ бош, Коля, гуфт диловар ва як ҷаста худро боло гирифт. мошин болои ҳам ду сигнали дароз дода ба роҳ даромад.